шарбати зардолу, гелос ва шафтолу инҷо кор кард ва ба зарфҳо гирифта мешавад. қарор аст он ба бозорҳои Русия содирот шавад. кормандони корхонаи коркарди меваю сабзавот дар ноҳияи Ёвон бояд сари вақт зарфҳоро пур карда барои содирот омода созанд. ин зан бояд шарбатро бо гармиаш ба зарфҳо гирад. ин корро бо эҳтиёт анҷом медиҳад. ӯву ҳамкоронаш имрӯзҳо серкоранд, чун мева фаровон асту кор зиёд. корхонаи Нури Арбоб дар ноҳияи Ёвон иҷозаи содироти обмеваи тоҷикиро ба даст оварда қарор аст имсол беш аз 300 тонна ба хориҷ содир кунад. Россия мо гапно кардем. вақте ки содир шуд мо мувофиқи ҳамин шаҳрномамо чие ки лозим аст ҳамон заказ мекунам. мо мисол гап тамад ёки сок ёки варени павилла чие ки мувофиқи ҳамин закаси ҳавои мо тайёр мекунем. ин коргоҳ аз 1400 гектар боғ ҳосилро ҷамъоварӣ мекунад. соли гузашта 500 тонна шарбати сабзавотро ба хориҷ содир кардааст. дар гузашта танҳо меваю сабзавоти тоза содирот мешуд. ҳоло мева ва сабзавот баъди коркард ба хориҷ содирот мешавад. ин коргоҳи беҳбудӣ дар ноҳияи Кушониён аст. 700 тонна зардолуи хушкро ки бо риояи стандарти ҷаҳонӣ омода шудааст ба харидорон пешниҳод мекунад. маҳсулоти ин корхонаро Исфара Фуд аз Хатлон ба Хуҷанд ва ба хориҷ содир мекунад. Хатлон вилояти кишоварзӣ дар ҷануби Тоҷикистон аст ки зиёда аз 40 000 боғҳои ҳосилдеҳ дорад. содироти мева имсол беш аз 2 тонна будааст. дар маҷмӯъ 44 937 тонна мева бештар содирот шудааст. танҳо хоҷагиҳои азим метавонанд меваро ба хориҷ содирот кунанд. дар баробари содирот даҳҳо тонна меваю сабзавот ки содирот намешаванд бидуни коркард талаф меёбанд.